таваллуд шудани кӯдаке ки нимаш мор буд ҳамаро дар ҳайрат гузошт ва табибоне ки ин ҳолатро дида дар шок афтиданд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. ин воқеаи даҳшатнок дар Қазоқистон содир шуда буд. Мегӯянд кӯдаке ки нимашмор буд. Зану марде субҳ барвақт кӯдаки хурдашонро барои ба беморхона бурданд ба роҳ баромаданд. Вақте дар роҳ мерафтанд ки чароғакҳои роҳ манъ шуданд. Вақте бинанд ки дар қади роҳ мисли адёл чизе дар замин буд. Вақте боз карда бинанд тифлаке буд. Ва онҳо пай бурданд ки касе ин тифлаки навзодро партофта рафтааст. Мард аз занаш пурсид: акнун ин кӯдакро чӣ мекунем? Зан бошад гуфт: не, лозим нест, рафтем. Бояд зудтар ба беморхона рафта кӯдаки худамонро нишон диҳем, ки тасви писарам баланд аст, гуфта ҷавоб дод. Мард бошад ин тифлакро нахост ки партофта равад ва бо худаш гирифт. Тифлак дар роҳ зиёд мегирист. Мард ба занаш гуфт: занак, ҳамин кӯдакро ҳам шир бидеҳ, яъне ки бимакон. Шояд гурусна монда бошад ва сабаби гирияаш ҳамин аст. Зан ҳам хости мардро кард ва ба тифлак шир дод ва макон. Тифлак ки сер шуд хобаш бурд ва ин зан ҳам хоб кардааст. Вақте ба беморхона расиданд, мард ба занаш нигоҳ кунад ки зан хоб аст. Мард гуфт: занак, бархез, мо омадем. Аммо ин зан бошад аз ҷояш намеҷунбид. зуд табибон омада кӯмак расонданд. Вақте бинанд ки ин зан аллакай дар ҷояш мурдааст, мард чӣ шудаашро нофаҳмида гирья кард ва баъд гуфтааст ки тифлакро диҳед, ман ӯро мекушам. ин занамро куш, гуфта ҷанҷол бардоштааст. ҳамон тавр вақте тафтишу пурсупурс карданро шурӯъ намуданд. Вақте пурсиданд ки ҷинси тифлак чӣ гуна аст, гуфта ҳамшираҳо адёле ки тифлакро печонда буданд боз карда бо чашми сар бинанд ки тифлакро аз миён поёнаш мисли мор будааст. аз шикам боло одам аст, аммо поён бошад мор. баъд ӯ тифлакро аз шаҳри Санкт-Петербурги Русия олимон гирифта бурдаанд. дар телевиденияҳо низ нишон дода буданд ва ҳатто ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ, дар газетаву рисолаҳо нашр карда буданд. ҳамин тавр ҳаёти баъдиаш номаълум шуда монд, гуфта нақл кардааст муаллиф.